дастгиршударо гарчанде ки зиёрати хонаи худо мушарраф гардидаасту атрофиён ӯро ҳамчун ҳоҷи ёдгор эҳтиром мекарданд, дар моҳи шарифи рамазон ба ҷои дасти ёри дароз намудан ба муҳтоҷону беморон бо мақсади қонеъ сохтани нафси бади худ ба амалҳое ки тақво ва имондории ҳар мусалмонро зери суол мебараду аз корҳои зишту гуноҳ маҳсуб меёбад даст задааст. Дастшоро аз оварда ما میشود اینو به مبلغ 45 150 дар идомаи амалиёт кормандони милитсияи шаҳри душанбе шаҳрванд алию файзулло алиевичро дастгир намуданд ки ӯ низ бо истифода аз вазъияти аз ҳарвақта бештар ниёз доштани аҳолӣ ба маводҳои тиббӣ арзиши маводҳои дорувориро худсарона 4-5 маротиба баланд бардошта ба фурӯш мегузоштааст. масалан номбурда ҳангоми ба фурӯш баровардани доруи арбидол ки нархи як капсулаи он 40 сомонӣ муқаррар шудааст, арзиши онро ба таври сунъӣ боло бурда дар вақти фурӯш бо нархи 250 сомонӣ дастгир карда шуд. ғайр аз ин номбурда 91 адад ниқоби дуфилтраи 20 сомонӣ арзиш доштаро 40 сомонӣ ва 19 адад хилъати тиббии 110 сомонӣ арзиш доштаро 220 сомонӣ ба фурӯш гузоштааст. шумо бигӯед ки ҳамин доруи арбидол 2 моҳ пеш чӣ қадар арзиш дошт? 2 моҳ пеш октябр 54 сомон шуд. хош, нархи ҳозираш чӣ қадар аст? ҳозираш ҳозираш 220 сомон. метавон хулоса кард ки барои чунин афроди манфиатҷӯ саломатии миллат ягон арзиш надорад. чунин нафарон манфиати шахсии худро аз солимии аҳолӣ боло гузошта бо истифода аз вазъият манфиатҳои худро пиёда месозанд. чунин кирдори ғайриинсонии афроди манфиатҷӯ беихтиёр мақоли гур созаду дег ҷӯшадро ба ёд меорад. дар вазъияте ки пандемияи covid-19 дар баробари кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон аз ҷумла дар тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст, дасти кӯмаку ёрмандӣ дароз кардан ба ниёзмандону беморон нишонаи олии инсониро ифода мекунад. аммо дар моҳи шарифи рамазон ба ҷои чунин амалҳои хайр бо истифода аз фурсат ва эҳтиёҷоти мардум ба маводҳои тиббӣ нархонавои онро ба таври сунъӣ чандин маротиба боло бурдан гувоҳи беимониву бевиҷдонист. ҳамчунин дар доираи амалиёт кормандони милитсия дар 2 ҳолат аз дорухонаҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди орион фарм ва ҷамъияти саҳомии пӯшидаи азизвако дар маҷмӯъ 95 капсулаи арбидол миқдори зиёди дорувориҳои бадфирон, анафирон ва сиклофиронро мусодира карданд ки нисбат ба арзиши аслияшон чанд маротиба боло буда ба фурӯш гузошта мешуданд. дар натиҷа нисбат ба нафароне ки даст ба қонуншиканӣ заданд маводҳо барои оғоз кардани парвандаи ҷиноятӣ тартиб дода шуда дар баррасӣ қарор доранд. бояд зикр намуд ки тамоми маводи дороворӣ ва лавозимоти тиббии мусодира гардида тавассути сохторҳои тандурустии шаҳри душанбе ба беморхонаҳои пойтахт тақсим карда шуданд.